бо шумо ман намедонам чӣ кор кунам. Абдулла боша бед мегум туд мега. Ту боши Меҳматӣ чинорат мегум анор мегӯй, корат мегум бор мегӯй. Шуморо чӣ балотон задай, ҳа? Шеф, охир хитон гуфтен ҳофизои тоҷика аз дум шоншен. Не ки ман нагуфтам ки балои сар шоншен. гӯш кунен, ҳофизо имрӯз дар Тоҷикистон мисли пода шидагиянд. Масъалаи ваёро бояд дидан дар кор охӣ. Ҷонибек Валиҷон дар инҷа охӣ чӣ гуноҳ доранд? аз ҳамво бояд сар кунем. вақте аз зӯрош сар кунем, дигарош моро баъд починаца мекунанд. Меҳматӣ, ту девона шидаӣ? Валиҷон Азизову Ҷонибек Муродов баттара ҳофизои кӯчагӣ нестанд охӣ. шеф, фарқ надорад Ҷонибекай, Валиҷонай, Шабнамай, Фарзунай, Фаридунай. в общем кадомеш набоша, бо мо ҳатман ҳамкорӣ мекунанд. ман наметарсам аз ваё ва тӯҳмат ҳам намекунам ваёра, лекин бояд ба сарояндаҳои ҷавон ҳунару истеъдода нишон диҳанд. Абдул, рав қаврмо накан. Меҳматӣ зинда ба зинда гур мекунам мора. ё ки биё и хел кунем. Ҷонибек ё дигараш нокушта, ту бикушам. Абдулла гуфтам аз дами Ҷонибекша, не ки му шид мухлисаш. Тура боша гуфтам ки бира қатъи сарояндаҳои ҷавон гап за, бифаҳмон шу. Ту боши рафти дами Ҷонибеку Валиҷону Шабнама гирифтӣ. Ту худат кӣ охӣ? ду тир дар друнша, якта ту бизан, якта Абдул. Вагарна ягон ҳофизи кора мекуна. бия ки баҳсш кунем, шеф. Не Абдул, не, ҳақиқата гуфтесам. ман намегум ки Тоҷикистона наҷотие. мегум аз дами сарояндаҳои ҷавони тоҷикше бифаҳмонешу чӣ проблема доранд. сарояндаҳои ҷавони тоҷик мегӯянд аз шохи чинор анор мегирем, шеф. проблемашу ҳамие ки то ҳол намедонанд. аз шохи чинор анор гирифта мешава ё не? ношуд проблема мабоша, шеф. шумо ғам нахӯрен. туро не худамро тир мезанам агар ягон гап шавад. мерава аз дами Ҷонибек дигарош мешавад, шеф. чӣ кор кунам, Абдул? ба сармон ягон балу наёра охӣ. чӣ кор кунем? бирем пеш Ҷонибек дигарош бигем ки девона шидааст? шеф, ман намемонам ки Меҳматӣ гапи бад зана дар ҳаққи Ҷонибек. шумо чӣ касали дил кардане мара? як гапа шиде чӣ? як чизат бугум, Абдул. агар ҳамин хел давом диҳем, ҳофизо нево худмона нобуд мекунем.